Салом, хабарҳои Радиои Озодиро аз рӯзи душанбе, 22 феврал, тақдим мекунем. Рӯзи 22 феврал гурӯҳе аз ҷавонон бо талаби ба Тоҷикистон баргардонидани раҳбарони мухолифин дар назди дафтари Иттиҳоди Аврупо ва сафорати Туркия дар шаҳри Душанбе тазоҳурот карданд. Тазоҳургарон қаблан ба дафтари Иттиҳодияи Аврупо барои баррасии номаашон аз 5 январ 2 рӯзи дигар фурсат дода буданд. Тазоҳургарон мегӯянд, дар вокуниш ба тасмими мухолифин, ки мехоҳанд рӯзи 23 феврал дар назди сафоратҳои Тоҷикистон, аз ҷумла дар назди сафорати ин кишвар дар Анкара, пойтахти Туркия, алайҳи ҳукумати президент Эмомалӣ Раҳмон тазоҳурот кунанд, дар назди сафорати Туркия гирди ҳам омаданд. Ихтиёрӣ аст, ягон ташкилоте нест. Мо ватандӯстем, мо ҷавононем, мо ояндаи миллат ҳастем. Ояндаи мо, ояндаи Тоҷикистон аз мо вобастагӣ дорад. Мо намехоҳем, ки Тоҷикистон бори дигар ба он рӯзҳои сахттарин мубаддал гардад. Рӯзи 20 феврал низ гурӯҳе аз ҷавонони фаъол дар назди дафтари Иттиҳодияи Аврупо дар Душанбе ҷамъ омада, хостори ба Душанбе баргардонидани Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломии Тоҷикистон, шуданд. Баргузории раҳпаймоиҳои бидуни иҷозат дар Тоҷикистон манъ аст, вале дар солҳои охир аллакай чанд бор аст, ки гурӯҳҳои ҷавонони фаъол ё занони фаъол дар назди сафоратҳои кишварҳои хориҷӣ ё дар қароргоҳҳои аҳзоби мухолифин бо шиорҳои тарафдорӣ аз ҳукумати кунунӣ таҷаммӯъ мекунанд. Хабарнигори Радиои Озодӣ Абдулло Ашуров аз иштирокчиёни гирди ҳамоиҳои имрӯза пурсид, ки бо чӣ ҳадаф дар назди сафоратҳо ҷамъ мешаванд. Мо имрӯз як зумра ҷавонони ҳамин миллат ҷамъ шудем, ки яъне хоинони миллат, Ҷумҳурии Тоҷикистонро имрӯз аз минбарҳои баланди Иттиҳоди Аврупо, яъне ба ин давлат нанг зада истанд, номуси инро паст карда истанд. Мисол, яке аз ин давлатҳо Турсия мебошад, ки инҳо бо Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳои дипломатӣ доранд. Он аз онҳо мо хоҳиш менамоем, ки ҳамун душманоне, ки душманони мо, хоинони миллат, дар он ҷо аз минбарҳои баланд гап заистанд, онҳоро баргардонанд. Мувофиқи Интерпол, яъне полиси байналхалқӣ, мо бо ҳамонҳо шартнома дорем, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Турсия, дигар Иттиҳоди Аврупо. Онҳо нагзоранд, мисол, мо як шаҳрванди Туркия аз он ҷо омада бар Тоҷикистон, аз минбарҳои Тоҷикистон нуфузи Туркияро паст занад. Онҳо, мисол, талаб мекунанд баргардонанд. Мо ҳам ҷавонон ҳаракат карда истем, кӯшиш карда истем, ки бар зидди онҳоро кӯшиш кунем, баргардонем. Шумо инҷа гуфтед, ки хоинонро баргардон. Манзур аз хоинони шумо гуфта ки ҳаст? Мисол, Додоҷон Атаволлозода, Муҳиддин Кабирӣ. Мисол, ки Муҳиддин Кабирӣ вақти раиси ҳизби Наҳзати Исломи Ҷумҳурии Тоҷикистон буд, дар ин ҷо озод буд. Чаро ҳозир гирифт? Он биёяд, мисол, дар ин ҷа дар назди ҳамин миллати мо ҷавоб гардонанд. Чӣ талаб, чӣ хоҳиш доранд, дар ин ҷо иҷро кунанд, нараванд, ки дар он ҷо як худошонро намоиш диҳанд, ки ин давлати, мисол, озодӣ нест. Инҷа давлати озодӣ. Дар тӯли 25 соли истиқлолият мо гулгулшукуфон гаштем. Ҳамин хел давлат инам сол ҳама мебинад, чӣ хел ободӣ, чӣ хел ободкорӣ гашта истодааст. Мо аз давлати худ фахр мекунем, мо бо ҳамн давлати худ ҳастем. Дар кадом шароите набошад, мо Тоҷикистонро дӯст медорем. Агар омадем, Туркия моро ҷавоб надод, инҷа ҷавонон мо аллакай мавқеи худмонро мушаххас мекунем, ки Туркия бо Тоҷикистон чанд қад дӯст аст. Мақомоти маҳаллӣ дар вилояти Бағлон мегӯянд, ки як пояи барқи воридотӣ аз Тоҷикистон ба Афғонистон шаби 20 ба 21 январ дар ҳудуди он вилоят тахриб шудааст. Ин барои бори дуввум аст, ки давоми моҳи ҷорӣ пояҳои барқи содиротии Тоҷикистон ба Афғонистон дар ин вилоят аз сӯи афроди мусаллаҳ вайрон мешавад. Идораи барқи вилояти Бағлон рӯзи 21 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин пояи барқ шаби гузашта тарконида шудааст, аммо ба замин наафтида ва ҷараёни барқ низ қатъ нашудааст. Намояндагони идораи барқи Бағлон меафзоянд, пояи барқи воридотии Тоҷикистон дар деҳаи Боши Аллоҳдоди вулусволии Бағлони марказӣ тахриб шудааст. Ба гуфтаи раҳбари раёсати барқи Бағлон, аз ин хатти барқ 150 мегаватт нерӯи барқ аз Тоҷикистон ба Афғонистон интиқол меёфт, ки 50 дарсади он ба Кобул мерасид. Аз ин қабл як пояи хатти барқи Сангтӯда як Пули Хумрӣ рӯзи 9 феврал дар вулусволии Данди Шаҳобуддини вилояти Бағлон тарконида шуда буд. Ба гуфтаи масъулони ширкати барқи Афғонистон, хатти барқи Тоҷикистон тавассути мина инфиҷор дода шудааст. 14 сокини ҷамоати Обшорони ноҳияи Ёвон ба далели гузоштани баҳои мусбат дар зери даъватҳои ифротгароён дар шабакаи Одноклассники боздошт шуданд. Як манбаъ дар ҳукумати Ёвон ба Озодӣ гуфт, ки 10 нафари онҳо баъди бозпурсии мақомот озод шуда, чор нафари боқимонда дар боздоштгоҳи шаҳри Қӯрғонтеппа нигаҳдорӣ мешаванд. Ин манбаъ афзудааст, ки боздоштшудаҳо видеоҳоеро, ки ҷавононро ба ҳизбу ҳаракатҳои тундрави террористӣ даъват мекарданд, дар шабакаи иҷтимоии Одноклассники мақбул дониста, зери онҳо тугмаи классро пахш карданд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, аз ин кишвар дар маҷмӯъ ҳудуди 1000 нафар ба Сурияву Ироқ рафта, ба сафи гурӯҳҳои тундрав, аз ҷумла Давлати Исломӣ, пайваста. То имрӯз 148 шаҳрванди Тоҷикистон дар ин ду кишвари арабӣ кушта шуданд. Мақомоти тоҷик ба ин боваранд, ки аксари онҳо ҳангоми муҳоҷират дар Русия ва ё тавассути таблиғоти гурӯҳҳои ҷангҷӯ дар шабакаҳои иҷтимоие ба мисли Одноклассники барои ба ном ҷиҳод дар Ховари Миёна ҷалб шуданд. Надидим туро, ситораи ман. Этери Бериашвили мегӯяд, ин тарона бо дархости продюсери мусиқии ӯ Табриз Шаҳидӣ, муассиси ширкати Empire of Music, дар феҳристи барномаи нави ҳунарияш бо номи «17 забони ишқ» ворид шудааст, ки иборат аз сурудҳо ба забонҳои мухталиф мебошад. Агар муаллифони тоҷик ба ман бо пешниҳоди иҷрои оҳанге муроҷиат кунанд, ман аз самими дил ин пешниҳодро қабул мекунам. Ман талош мекунам, ки тарзи тоҷикии иҷрои ин сурудро машқ кунам, то ки ба аслаш наздик шавам, ва ё орзу мекунам, ки бо ягон овозхоне аз Тоҷикистон ин сурудро дар дуэт иҷро кунам. Ман ҳамеша ба ҳамкорӣ омода ҳастам. Ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед.